همین مسئله پاتندورو را هم با شخصایی که پاتند داره در هر شهرهایی که کار میگیره هم یکم جشا بگو چیکار کنه که آدمایی که مقصد پاتند دارد پاتنتش پردلیت کردنی باشد مقصد گرانیتسا نرفته میتونه که مقصد трудовой договор учета میموند госслугда میتونه اومده офиси ما ходатайство بگیره برات پردلیت کنه پاتنتش به گرانیتسا бо зарар ба граница баро ака алиҷон ҳам я мардуме бара хуб гап нест ака масъалаи вай бародаро видеоро то охира тамошо кунед я дар сари видео мондам ки то мардуми патендор бифаҳмам. ассалому алайкум дӯстони азиз мардуми шарафманди тоҷикистон. ассалому алайкум бародарои қанд аллоҳ баракатон тия. имрӯз ҳамроҳи мо акаи саадиҷон ай душанбе ай тоҷикистон меҳмон ва бародари мо чӣ номи акаи абдуқодир яъне ки дар тамоми россия шаҳрҳои россия дирастараш ба шуморо кор гуфтем аммо ба ҳуҷҷат ҳозир акаҷона савол метиҳем кор дар ҷои истароҳай яъне ки кор вақте ки шумо карде сумша мегирӣ барои хов кунӣ бигӯ сумша не яъне ки сума биёр ахири мо чо ман кор кардам хай хулоса нозикиёш ака мефаҳмона. ака абдуқодир ассалому алайкум я бор дигар гӯш кунед бародари азиз. хоҳиш мекунам видеоҳои мо деҳқониан ҳамроҳи акаи саадҷон ин лицои тоҷикистон аст. нозикиёи кор дар кадом шаҳрҳои полни баланд гап зан то мардум фаҳманд баъд манам бо акаи саадҷон гап мезанем. хуб салому алайкум бародаро. кор дар Московская област 12 склад склади Валбрес складои даркори одам дар кор склади Подольскда склади Каладино ҳаст Синков ҳаст ин ҳарчанд Подольскида Домодедовда ҳаст Белистолбида ҳаст Митишида ҳаст Софинеда ҳаст Белидачада ҳаст Владимирская областда ҳаст Санкт-Петербургда ҳаст Новосибирскида ҳаст Ярославада ҳаст бо кадом складода тамоми ҳамин Россияда аз 5 декабр тамоми Россияда любой склада кор намуда метавонед. кор чӣ хелай кор ҳамин хелай ки зависит ай худи одам мекуна касе чанд сум ки кор мекуна ҳамон сума мегира не ки штараф дора ранги гражданино кор карда метавонед. масалан чанд сум одаме ҳастанд ки дар як моҳ 300-400 ҳазор кор мекунанд одаме ҳастанд ки дар як моҳ 100 ҳазор кор карда наметавонанд барои ки кор карда наметавонанд. одаме ҳастанд ки дар рӯзаш нав омадаги одамо ай 3000 то 5000 рубля кор карда метавонанд. не ки акаҷон шумо дар чанд коригар дар кора шумо гуфтум 10000 одам дар кора 10000 одам 10000 одами коргар коригар саршумор не яъне коргар правильно акаҷон бибинед дар шаҳри Новосибир Санкт Петербург Ярослав Москва ки бошад шаҳрҳои то Домодед то ин тараф у тараф Подольский ҷо гап зад. бародари азиз рақами хиста мемонем дар экран ба телефоно бародар худаш ҷавоб метиҳа илтимос кадмед коргари ҳамон бародар занг бизан ай вақти дамгирӣ дар кор бошӣ бея ғамш битин не ёрам кор дорам занг бизане акаҷон савол метиҳем фақат савол честна вақте мисол мегем мисол гапакай саадҷон рафт дар шумо Валберс кор кард ақлш гирифт ҷобаҷо ҳамун чӣ меган коре ки шумо зада неметӣ иҷро мекуна хуб ӯ задани ака через программа мешавад ҳам программа сера оно менеҷер дора бригадир дора бригадир нест охаму мисли чӣ меган чӣ дора мо трудоустроить мекунем корда официально официально трудовой договор ГПХ мешавад ГПХ чӣ ай дора масалан официально дена ГПХ дига но кор ҳаст ака одаме ки корда медаро мерад ай офиси мо трудовой договор мегирад QR-кода мегира мерад Валбрес ай Валбрес беҷик мегира форма мегира ака обучение мегзара баъди обучение ба кор карда метавонад. обучение чанд рӯз обучение 3 соат мегзара 3 соат обучение. хуб ман саволи мена дар консе нафаҳмдам дигар ширинад мегӯм ки ҳамин бародар вақте кор кард омад ҳамун обучение ҳамара гузашт корша иҷро кард ба сари баланд хуб вақте ки мисол 20 соати кори дора 100 соати кори дора як моҳ чӣ қадари соати кори худша дора корша иҷро кард то ҷое ки мо шунидем гуфти дар як моҳ 3 бор маош мегира хуб не 73 73 бор яъне дар ҳамун суми ҳамун муҳоҷири коркарагӣ чӣ сум ҷавоб метиҳад агар кор карда боша чест на випалнад не Валберс ма фаҳмидам дар ин байн як
пасрени ёки як одами тоҷик бояд чӣ боша? Падарон намефаҳмад. Хуб, бисёр одам мумкин намефаҳмад чира. Вақте ки кор да медаро ака. Хуб. Мисол хата предположим мегем. Кор да даромаде ака, як ҳафта кор кардӣ, ҳафтаи оянда дуҷа олик меяд. Бале. Мисол якум рӯз да мисол кор мекунӣ 10,000, имрӯз да 3,000, 5,000 рубл кор мекунӣ. Бале. То охири ҳафтара вазможно да штраф меяд. Штраф ба чӣ? Штраф ки мумкин ашбка мешавад, да? Хуб. Любой одам ашбка мекунад. Хуб. Ашбка да мисол штраф да минус мекунад. Аму графики кори дорем да мо. Ҳамҷа доз телефонам ҳаста. Ме ман хе штрафҳоро бифаҳмонам бародаро. Штраф дар ҳолате мешавад ки мисол мегем ҳамин пик мекуна бояд ҳамин Санкт Петербург бурава. Аммо там як хато мекунӣ Новосибирск, правильно? Тарафи Новосибирскро иш мекунӣ. Дар ҳамин ҳолат ин мерава рафта омадан пул мешавад. Алмай дар номи ту одами хатокарагӣ штрафҳо ҳамин бора ки ман як вақто аз он реклама мекардам, медонам ки ҳамин хел мекардам. Мақсад чизе ки бояд Новосибирск бурава ё дар контейнери Питер мепартонаш, ё дар контейнери Тумел мепартохтанаш, дар ҳамин ҳолатҳо штраф мешавад. Ам як штраф дар назар дора, правильно? Аммо шумо як саволи на пра ҷавоб нагуфтед. Шерина, шумо кор гирифтаистед, тугри? Коргар гирифтаистед. Ман шуморо савол додам ки агар ки ҳамин бачак аз ҳама ҳамин заданиҳо гузашт, шуруъ ҷавоб дод, кор кард. Яъне ки имконият ҳаста ки ҳамун Валберс кидат кунад. Яъне хеле имконият нест. Агар дар ҳолати ягон задешка шидан ё кидат кардан дар суми халқ ки ҷо мета анча ман гуфтаистед. Валберс. Не, шумо коргар ҳости коргар гирифтаистед, ба корт ҳамин дод прас. Правильно Шерина? Ҳамин. Гӯш кар. Коргара, вақте коргар мебуд, корда медарод, компания ресурс плюс ака. И компания корда мемона, остальни как штатный сотрудник её оформлен мешавад Валберста. Трудовой договор мегирам, беджик мегирам, веб-ҷоб гуфтаги приложение, ҳам веб-ҷоб да суми ки кор мекунад, ҳамин саат то дигар кор мекунад, бигах мебурад, дар телефонаш ҳам веб-ҷоб да мебинад. Ҳамун дар апшун акаҷон баъд? Закройте потом дверь. 20,000 кор кардага ҳамун сум дида метавонад ака. ҳамун сумаш штрафшам меака, ҳамаша худаш дида метавонад. ҳамун суме ки гузаштагам чанд суме ки мисол дар веб-ҷоб ҳаста, ҳамун суме мисол дар карташ мегузарад ака. Он наличка нест. Чисто официально. Мо фаҳмидем ба ё официально кор мегиран ҳамаш. Акай бобоҷон, ина вақте ки ҳамун бародарои муҳоҷир мисол омдан кор кардан, вуҷуди одаме боша ки бояд бифаҳмонад ки бародаро шумо хато накунед. Ин кори хеле меша, ин кори хеле меша. Ҳаста одами обучение ва мер фаҳмондан нар. обучение мегузарад. Мегзарон. обучение якум рӯз бе обучение кор кардан намешавад. Вақте бе обучение кор карда, Фақат як рӯз мефаҳмонад. як рӯз мефаҳмад. ва як рӯз яъне ки мега ки ҳамун чи Фаҳмидам. ҳамин як аппарат так метам, правильно дастад? Даст чӣ метавад? Стикер. Стикер мега, баъзеш лопата мега, баъзеш ТЗТ мега. ҳамура метавад обучение сета чӣ кор мекунад, зана кор мекунад, як марда кор мекунад. Обучение да мебарам ҳар як профессияра мақсад отдельно 15 минут 20 минут дар дасти бача метавад, мега ин хемеша, не ин хемеша. Обучениеро мегузарад 100%. Вақте ки обучениеро нагузашт ака, кор қабул карда намешавад. Забони русӣ обязательно дар кор. Ба забони русӣ нафаҳмага намегирад. бачаҳое ки забони русия намедонӣ яъне ба кор гирифта намешавад. Мана дуруст бифаҳмӣ, бародарам дуруст бифаҳмӣ. Акаҷон ман ин видеоро намегузорам дар ҳолате ки ҳозир шумо гуфтаистед ки ман реклама ку, яъне бародарҷон мана дуруст фаҳмӣ. Мана реклама ку, ма яъне ки одама ҷамъ, шумо одама ҷамъ менед, ба ҳама шаҳрҳо паҳн мекунед бародар. Ай Питер занг зад, уна фалон склаб ра кор ку. Мегӯм ман шуморо савол 3 бор 4 бор шунидем ки агар ҳама ҳамин заданиҳоро выполнять кард, шумо мисол мегӯед ҳамчун корфармо ҳастед, правильно? Кортаъминкон. Агар дар ҳолати надодани аз ҳисоби Валберс, дар ин ҳолат суми муҳоҷира ки метиҳад? ба ҳамун ана миам ана шумо. Ба ҳамун хотир ман 3 бор 4 бор шуки бародарҷон ин чизе аст ки ҷавобгӯ ҳам мешавад. ба ҳамун дар ҳолате ки ӯ бача хато накунад. хато накунад, ҷавобгӯ моем ака. ҳазор аҳмад. Не ки хатогӣ дошт ҳастаеда ака одаме ман ин ҷоя ака қариб 7000 зиёд одам дорем ҳозир. Бале. Ҳамчини 2 моҳ 3 моҳда 7000 одам ҷамъ кардем. Машаалло. Кор кардесан. Бале. Одаме ҳаст ки намефаҳмад. вообще намефаҳмад ака. ихе меги намефаҳмад. ҳамин замиак ихе круг ки мефаҳмони намефаҳмад. Касоне ки намефаҳмад бевайда ака. ҳам дар группа дорем мақсад. Дар группа набоша ҳамин чен 1 моҳ 2 моҳда қариб 200 нафара чорни список карагем бисёриш даже
ба номи ман ака бо дута склада справка дар кора справкаи менингит кор мега ба номи ман мақсад справка мекунам мақсад мара сиёҳ мекунанда ман ин чиза намехоҳам ака ман мехоҳам ки ҳар як тоҷики худи мо ҷои кор шавад ба ҷои кор шавад бекор намонад кори ман ҳамин ака ай чи ман ягон фоида намебарам ака кори ман чи ойлик мегирам шумо ойлик мегиред ойлик шумо бо болои сартон роҳбар доред конечно роҳбар ё кор таъмин кунандан мардума корхонаро ба коргар бояд таъмин кунанд ба ҳам хотир ёро маош метиҳанд ма ҳамин компанияда ресурс плюс компания мо ака мумкин любо одам мақсад метавонад дар ҳамин гугл бина компания рейтинг шака ҳамин расида калон ҳамин солда уже 7000 одам дар байни 2 моҳ қабул кардаганда ин рекорд дар Россия. ин корхона фрем надорад дар ягон ҷо фрем надорад минимальная ставка 4000 любой складишда деловой линия дам кор дора ака 5000 рӯзи кориш 5000 та мисол любой корхона ра мепушта ака 5000 та кор надорад корхонаи мо ҳар ҳафта дар карташ мегӯ даже картаи дига одам бошад ко картаи одаме ки мисол картаи блок шудагӣ бошад ӯ сума гирифта наметавонад картаи худаш бошад чиста вайда ака официально баре ки чорни нест хел наличка нест ҳама чиста официально бале официально дар карташ мегузарам официально дар карташ хуб бародари азиз челе гуфтем видео бисёре бачид ҳар нафаре дар Россия қалор доред дар тамоми шаҳрҳо соҳибкор бародар ба шумо рава кор таъмин мекунад илтимос қонуну қоидаи аз он ё валберс хеле нозик аст кор кардӣ хато накардӣ вовремя бародар дар кор бади соатҳои кори муайянкунандаи ин бародаро шумо маоштон иншалло мегиред рақамҳо дар экран занг бизанед бародаро шумо дар кадом шаҳрҳое ба кор таъмин мекунад ин бародар хуб гап занака як моҳда минимални 160 соат бояд кор кардан 160 соат бояд кор кунад 160 соат кор мекуна кам кор мекуна ака блок мекуна 160 соат агар кам кор кунӣ мере хона ҷойшта блок мезанад оили ки мисол чизе дора со воврема вақтан графики худаш катиб платит мекуна ака шумо гуфтем ки карти Сбербанк бояд дошта любой мешад ам картае мешад не только российский банк любой банк реквизитша мақсад метавонад ки онлайн роҳ кунад ҳавай аму реквизитша метавонад бай давле данишинон хуб бародаро аллоҳ баракатум тия ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ худо нигаҳдор